20 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи восеи вилояти хатнон роҳи автомобилгарди қидаи ҳулбук темурмалик кангурдро расман ифтитоҳ намуданд. масофаи умумии ин қидаи роҳ 60 километр ва паҳнои он аз 7 то 12 метрро ташкил дода дорои аҳамияти ҷумҳуриявӣ мебошад. дар ин масир 76 қубури обгузар, ҷӯйборҳои бетонӣ дар ду канори роҳ, пойдеворҳои муҳофизатӣ, 5 пули мошингузар сохта шуда, дар асоси лоиҳа хатҳои уфуқӣ, аломати роҳ, чароғҳо ва дигар иншооти зарурӣ мутобиқ ба лоиҳа кашида шудааст. корҳои сохтмониву навсозӣ дар ин роҳи мазкур бо саҳми ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бунки рушди осиё анҷом ёфтаанд. ёдовар мешавем ки корҳои сохтмонӣ дар роҳи нақлиётгарди ҳулбук темурмалик кангурд 1 ноябри соли 2021 бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оғоз гардида буд. лоиҳаи таҷдиду навсозии ин роҳи аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта бо ташаббус ва иқдоми бевоситаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади таъмин намудани ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт ва фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагӣ ба аҳолӣ амалӣ гардид. дар асоси созишномаи байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бонки осиёгии рушд 1 ноябри соли 2021 таҷдид ва азнасозии роҳи автомобилгари ҳулбук темурмалик кангурд ба дарозии умумии 58.5 км оғоз гардид. фармоишгари лоиҳаи мазкур вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон аз он ҷумла маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳо, пудратчии асосии ширкати синзайни ҷумҳурии хитой ва машваратчии асосии лоиҳа ширкати смек ва барс консалтинг мебошад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд доданд. корҳои паймонкорӣ дар роҳи мошингарди ҳулбук темурмалик кангурд, ширкати чинӣ, гурӯҳи сохтмони давлатии роҳи синзияни давлати чин, China State Construction Hinjian Contraction Engineering Group Corporation анҷом дода шудааст. лоиҳаи сохтмони роҳи мошингарди ҳулбук темурмалик кангурд аз ду марҳила иборат буда марҳилаи якум ҳулбук темурмалик 33,4 километр, марҳилаи дуюм темурмалик кангурд 25,17 километрро дар бар мегирад. ифтитоҳи роҳи автомобилгарди ноҳияи восеъ ҳулбук темурмалик деҳоти кангурд боз як қадами устувори дигар дар ҷодаи рушди сайёҳӣ дар кишварамон мебошад. ҳоло дар қаламрави мамлакат дар баробари татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ дар самти бунёду таҷдиди роҳҳои дорои аҳамияти байналмилалӣ, инчунин як силсила лоиҳаҳо барои бунёди роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта бо ҷалби сармояи ватаниву хориҷӣ татбиқ шуда истодаанд. барои таҷдиди роҳи мошингарди восеъ ҳулбук темурмалик деҳоти кангурд зиёда аз 200 миллион сомонӣ равона гардид. роҳи мазкур дар ду марҳила сохта шудааст ки 33 километру 400 метри он ба категорияи сеюми техникӣ дохил мешавад. бояд гуфт ки роҳи мошингарди ҳулбук темурмалик кангурд яке аз роҳҳои асосии душворгузар буда зарурати таҷдиди 58 километр роҳ пеш омада буд. роҳи мазкур аз ҳудуди ноҳияҳои восеъ ва темурмалик мегузарад ва шумораи умумии аҳолӣ дар ин минтақа зиёда аз 280 000 нафарро дар бар мегирад. яъне роҳ аз деҳаҳои сераҳолии ноҳияҳои восеъ ва темурмалик гузашта алоқаи нақлиётиро аз самти ҷанубу шарқ байни ноҳияҳои восеъ, балҷон ва хуалин таъмин месозад. барқарорсозии роҳи мазкур ҳаракати мунтазам ва бехатари воситаҳои нақлиётро байни деҳаҳо ва маркази ноҳияҳо таъмин намуда мушкилоти бисёр ҷиддии аҳолиро бартараф сохт. ман ҳамчун сокини ҳамин ноҳия ҳаминро гуфтаниам ки як сол пештар беҳад ҳамин роҳҳо ба талабо ҷавобгӯ набуданд, беҳад роҳҳо фарсуда буданд. имрӯз шукронаи истиқлолият мекунем, миннатдоргии худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат мекунем ки ҳамеша ғамхори халқ ҳастанд ки ба мо роҳи замонавӣ ки ба тамоми шароитҳо ҷавобгӯ ба мо ин роҳро сохта доданд. дар натиҷаи истифодабарии тӯлонӣ ва бо сабаби таъсири офатҳои табиӣ бисёр қисматҳои роҳ ниҳоят харобу валангор шуда буд. роҳи мазкур имкон медиҳад ки барои аҳолии ноҳияҳои восеъ ва темурмалик ҷиҳати рафтуомад ба дигар манотиқи кишвар баромадан ба роҳҳои байналмилалӣ интиқоли маҳсулоти кишоварзӣ ба бозорҳои дигар шаҳру ноҳияҳо аз ҷумла шаҳрҳои Душанбе, Колоб ва Бухтар бо хароҷоти камтарини ҳамлу нақл имконияти мусоид фароҳам оварда шавад.